Алейкум, бародарои азиз. Авиакассаи Исмоили Тоҷик ҳама вақт кор мекунад. Рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран мондагиам ва рақамҳои телефоне ки дар ини гуфти ҳамун гапҳо баннери пуштмон ҳастай, WhatsApp дора, ҳама вақт кор мекунад. Метавонед дар WhatsApp занг занед ё ин ки нависен чиптаи ҳавопаймо аз тамоми гӯшаи рӯи дунё ба тамоми гӯшаи рӯи дунёро ҳастад. Ва инчунин кадом нафаре ки аз шаҳри Санкт-Петербург, аз Москва мехоҳанд граница гузаранд тариқи ҳавопаймо. Сола аҷа мепаранд меранд Челябинск, ауҷа таксиҳо ҳастанд, шиносо мошинои арзон қати, мисол нархҳои арзон қати мебаранд, мебиёрандтон, бо дар самолёт сувор мешавем, бо мезанем мебиёед. Чем ба мошин рафтана и херавен выгоднатара, ҳам як рӯз ду рӯз дамерен, мегзаред, мегарден, мебиёед. Ина рақамҳои телефон ними додарам ҷавоб метиятона, ҳама вақт ми додарам дар WhatsApp ҷавоб метия. Ай хидмам дар WhatsApp вақтҳои холигим да ҷавоб метему. Авиакассаи мо қарор дорад дар шаҳри Санкт-Петербург дар метро Приморский, Железноводский 68. Инҷа қурутобхона Исмоили Тоҷикай, инҷа да авиакассааш. Биёем бародарон.